дар ҷумҳурии Тоҷикистон гази моеъ арзон шуд. Абдуллаҳ нависондай: ака 23 декабр патент дорем, биспорем ё ин ки не? Аз 3 то 6 моҳ муқаррар мекунад. Лекин то айни ҳол боз саволҳои шумо тамом шидагӣ нестай. Ширкати дорувории Шифофармо барои шумо доруҳои табобатиро тавсия медиҳад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва нест кардани простатит, инчунин ҳиҷома кардан дар Москва ва Московский област. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. 10% тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Барои шумо хабарҳои нав пешниҳод мекунем ва баъдан комментарияҳоро мехонем. Як ахбороти нав. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон гази моеъ арзон шуд. Воридоти сӯзишворӣ ва равғанҳои молидани бо нархи каме арзон таи моҳи ноябр омили аслии поинравии қимати ин маҳсулот дар ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта мешавад. Чӣ хеле ки медонед, дар ҷумҳурии Тоҷикистон тақрибан 5-6 моҳ пеш нархи сӯзишворӣ бениҳоят боло рафта буд ва хушбахтона айни ҳол арзон шудагиаст. Ба ҳолати 15 декабр дар нуқтаҳои фурӯшии сӯзишвории шаҳри Душанбе 1 литр бензини навъи 95 7 сомону 80 дирҳамро дар бар мегирад ва навъи 92 бошад 7 сомону 40 дирҳамро дар бар мегирад. Ва ногуфта намонад, гази моеъ низ арзон шудааст. 1 литр гази моеъ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 4 сомону 70 дирҳам мебошад. Ба гузориши хадамоти гумрукии кишвар моҳи ноябр нархи миёнаи воридотии бензин ба ҷумҳурӣ $689 ташкил дод, ки нисбат ба моҳи октябри соли равон $47 ё ба андозаи 6% коҳиш ёфтааст. Яъне ки нархи сӯзишвории ғайр аз дизел дар ҷумҳурии Тоҷикистон 6% поён рафтааст. Ин буд як ахбороти нав оиди арзон шудани сӯзишворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. боварӣ дорам ки барои шаҳрвандон бениҳоят як иқдоми хуб мебошад. ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Мирзоев нависондай: ака илтимос як бор ҷавоб те саволи мора. Мара видварени ва 5000 штраф кардан ва депорта ё ки не? Ака пешакӣ раҳмати калон акаҷон. Дар ҳолате ки бо қарори суд видварения мекунанд, ҳамирам ба мисли депорт мебошад, лекин муҳлати видварения камтар мебошад. муҳлатҳои видварения аз 3 моҳа то 5 солара дар бар мегирад. Абдуллаҳ нависондай: ака 23 декабр патент дорем, биспорем ё ин ки не? Бале, касое ки моҳи декабра дар назар дорам, пули патентотона пардохт кунед. баъди соли нав аллакай ҳама тағйиротҳо ворид кишидан, боз пардохт кардан мегиред. ҳозир пешакӣ предоплата накунед. Садриддин нависондай: не ки шумо безор карден қатъиями конкурсотон, дигар кор надорен. агар ки маъқулат набошад, ра ҳеҷ кас маҷбур накарда ки видеоҳои моро тамошо кунед. метавонед ки ай канал подписатсия кунед. Карол нависондай: ассалому алайкум, ака ма ба Тоҷикистон равам, хизмат накардагӣ мара гашта омаданда мемонанд ё ин ки не? агар ки айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ набошад, боз метавонед ки озодона ба Россия сафар кунед. Раҳмонов нависондай: ассалому алайкум, регистратсияра чӣ хел проверка кунем? пешакӣ раҳмат. мо як услугаи проверкаи регистратсия доштем, ҳозирашда мутаассифона кор накардестед. дигар ягон чиз савед дода наметавонам. Пабло нависондай: Сорбон, ҳамин мо чӣ кор кардаем ки ту саволҳои мода ҷавоб наметӣ? касоеро ки ба саволҳош ҷавоб надодум, хоҳиш мекунам ки дар инстаграми ма бидроем, бинависонед, суҳбат мекунед. номи инстаграм дар рӯи экран мебироям. Файзали Давлатов нависондай: салом ака, патенти Москва дар Подмосковӣ кор метия. Дар ҳар куҷое ки шумо қарор доред, кору фаъолият мекунед, регистратсия ва патенти шумо бояд ки аз ҳамун шаҳр гирифта шудагӣ бошад. Муслимшон нависондай: ассалому алайкум ака, финали конкурсат каяй? оиди финали конкурс тақрибан як ҳафта шид ки дар видеоҳо огоҳ кардастам. пага, яъне ки рӯзи 16 декабр соати 18:00 прямой эфир мекунем ва финала баргузор мекунем. ногуфта намона, мо тасмим гирифтем ки баъди гузаронидан ҳамин конкурс як конкурси дигар баҳри шумо пешниҳод кунем. дар конкурси навбатӣ мошинҳо приз мемонем ва чандин призҳои иловагии дигар. ва рӯзи финале ки мо аниқ мекунем, баъдан дар ягон заведения ташкил мекунему ана ҳамун билет харидагиҳо метавонанд ки биёянд иштирок кунанд. конкурси навбатира интизор бошед. аҳлиддин нависондай: ассалому алайкум ака, патенти ма аннулирова шидагиаст. ма регистратсия надорам. ҳозир бе регистратсия ва бе патент гашта метавонам ё ин ки не? дар ҳолате
ки шумо дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дорен, барои ҳар як шаҳрванди хориҷӣ патент ва регистратсия ҳуҷҷатҳои зарурӣ мебошанд. Бе ин ҳуҷҷатҳо шумо ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки бигардед. Нозӣ нависонда: ассалому алайкум акаҷон, як саволи муҳим дорам. Ман аз шавҳарам 2 сол пеш ҷидо шудам. Ба ман мефаҳмоне, падари фарзандам алимент намеспорад, миёяд кӯдакам маҷбуракӣ мебарад. чӣ кор кунам? загсам ҷидо накардестиянд. дар ҳолате ки шумо зиндагӣ кардан намехоҳед, ба суд ариза менависонед ва суд аввал дар шумо муҳлати оштишавӣ аз 3 то 6 моҳ муқаррар мекунад. пас аз ба итмом расидани ин муҳлат акти никоҳ бекор карда мешавад, агар дар ҳолате ки шумо дар фикри ҷудошавӣ бошед. вале барои пардохт накардани алимент низ метавонед ба суд муроҷиат кунед. дар ҳолати маҷбурӣ гирифтани фарзанд падар ҳақ ва ҳуқуқ надорад. танҳо дар ҳолатҳое ҳақ дорад ки ба воситаи ҳалномаи суд муқаррар мекунанд ки дар фалон рӯзу соат падар фарзанди хича дидорбинӣ кунад. тамом, дигар ягон хе ҳақ ва ҳуқуқ надорад. Садриддин нависонда: ассалому алайкум ака, оиди аблава гуфти видео мекунам, накардид. чӣ гап шидак? тамом шидак ё ин ки не? бародарони азиз, касое ки оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ саволҳо метиҳанд, тақрибан як ҳафта пеш ман аллакай видео кардагиям, лекин то айни ҳол боз саволҳои шумо тамом шидагӣ нестай. агар ки хоҳишмандо бошанд, пагаҳ дар ҳамин мавзӯъ як видео мекунам, ҳамаша мефаҳмонам. боз асламшо нависонда: ассалому алайкум ака, ман дар донишгоҳи миллии ҷумҳурии тоҷикистон мехонам. оё ба саволи ман ҷавоб дода метавонед ба донишҷӯён мошин рондан мумкин ҳаст ё ин ки не? ҳар як донишгоҳ, ҳар як корхона ба худаш оиннома дорад. мутобиқи оинномаҳои донишгоҳҳои ҷумҳурии тоҷикистон, дар дохили донишгоҳҳо ё донишҷӯ бо воситаи нақлиёт ба дарс ҳозир шиданаш мумкин нестай. вале агар баъди соатҳои дарсӣ аз донишгоҳ берун дар назар дошта бошӣ, бале ҳақ дорӣ ки мошин ҳай кунӣ. сабо нависонда: ассалому алайкум ака, як рӯз гуфтӣ ки синни соли правагириро боло мекунанд. ҳамин қонун чӣ шид? мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон айни ҳол ворид кардагӣ нестанд. синни соли правагирӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон 18 солагиро муқаррар кардагианд. вале барои тағйиротҳо ва иловаҳо гуфта мешавад ки мумкин баъди соли нав синну сола боло бубаранд, ё 20 сола ё 25 сола, оли аниқ нестай. назар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мегуфтим ман ҳуҷҷат надорам, агар граница бигзарам мара депорт намекунанд. бародарони азиз, дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷат надоред ягона муд ва агар регистратсия ва патенти шумо аннулировать шидагӣ бошад ё ки бе ҳамин ҳуҷҷатҳо тӯли чандин моҳҳову солҳо гаштагӣ бошед дар Россия, вақте ки аз Россия берун биромаданӣ мешен, агар дар таможни аэропорт ё дар таможни ана ҳамун сарҳадҳо аз шумо ҳуҷҷат талаб кунанд, мисол патент, регистратсия ё мигратсиони карта, ҳамин чизора надошта бошен, пешниҳод кардан натонен, баъдан метавонанд шуморо запрет на въезд кунанд. дар ҳолате ки шумо дар ягон рейд нағалтен ё ки дар аэропорт ё ки дар граница ҳамин ҳуҷҷатҳоро аз шумо пирсон нашаванд, ҳеҷ кас шуморо запрет на въезд намекунанд. ман чандин бора ба шумо гуфтаистам ки то тафтиш накунанд, то талаб накунанд, ҳеҷ кас запрет на въезд намекунад шуморо. тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъ бас мекунем то барномаҳои оянда. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.